Бародари бузургвор, қасам ба азамату ҷалоли Аллоҳ, агар намозхони ҳақиқӣ ва воқеӣ бошӣ, Худованд туро аз ҳар навъи гуноҳ боз медорад ва манъ месозад. Сабабе ки имрӯз намозхон зино мекунад, валлоҳи, намозаш аз таҳти дил нест, намозаш ҳамчун худнамоӣ ҳаст. Набошад, намоз агар ба ҳузури дил, ба хушӯъу хузӯъ ва ба хости ризои Худо бошад, иншоаллоҳ ки ӯ шахсият аз ҳама навъи гуноҳ боз меистад. Дигар ҳолате ки Раббулоламин инсонҳои бенамоза баён кардааст, дар рӯзи қиёмат Худованд ба чунон барои ҷаннатиҳо ва дӯзахтиҳо ҳолате намоён мекунад, ки ҷаннатиҳо ҳолати дӯзахтиҳоро мебинанд. Чӣ навъе ки мо имрӯз ин телефонҳо баромадааст, аз ин ватан ба дигар ватан ҳамдигарро дида суҳбат мекунем, ҷаннатиҳо дӯзахтиҳоро медиданд, чӣ қадар азоби сахт доранд, чӣ қадар нороҳат ҳастанд. Мепурсиданд: ما سلککم فی سقر. Ҷаннатиҳо мегуфтанд: ай инсонҳои дӯзахтӣ, чӣ чиз шуморо дӯзахтӣ гардонд? Чӣ чиз сабаб шуд, ки шумо дӯзах рафте? Чӣ чиз шуморо ба азоби дӯзах мубтало гардонд? Бародарони бузургвор, ин ҷумлаш аҳамият буте. Чӣ ҷавоб мегӯянд? Чӣ ҷавоб мегӯянд дӯзахтиҳо? Мо ба чӣ хотир дӯзахтӣ шудем? قالوا لم نک من المصلین. мефтанд, сабабе ки мо дӯзахтӣ гардидем, сабабаш ин буд, ки мо намоз намехондем. Наъузу биллоҳ. Сабабе ки мо имрӯз ба ин азоби дӯзах мубтало шудем, сабабаш ин аст, ки мо дар дунё намоз намехондем. Бародари бузургвор, ай шахсияте ки намоз намехонӣ, ин ҷумларо хуб аҳамият буте, ки ҷаннатиҳо ба дӯзахтиҳо суҳбат мекарданд, мепурсиданд: ба чӣ хотир дӯзахтӣ гардидӣ? Ҷавоб мегуфта, ки сабабаш ин буд, ки ман намоз намехондам. Дар ҷои дигар Раббулоламин мефармоянд, ки فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. ویل است، ویل باد برای намозхонҳо، ҳамон намозхонҳое ки нисбат ба намоз бепарво ҳастанд، ҳамон намозхонҳое ки намоз қазо мекунанд، ҳамон намозхонҳое ки намоз як чизи оддӣ медонанд. Имрӯз аксари аз мардуми мо дар ҳолати кораш намоз қазо мекунад. Бародари бузургвор، ҳамун лаҳзае ки намоз қазо кардиву кор карда истодаӣ، ҳар даромаде ки ҳамун лаҳза барои ту биёяд، валлоҳи қасам، ӯ пул барои ту ҳаром аст. Он пуле ки дар ҳолати намоз қазо кардан намоз қазо мекунӣ، мегӯӣ бегаҳ дар хона мехонам، ӯ пул барои ту ҳаром аст. Дар ягон ҳолату сурат нест иҷозат барот، ки намоз тарк кунӣ. Зи маъзурӣ иҷозат рӯза хӯрдан، намозро нест иҷозат то ба мурдан. То мурдан иҷозат надорӣ барои намоз қазо кардан. Бародари азизу бузургвор، вайл чӣ ҳаст؟ الویل وادی فی جهنم. Ҷаноб пайғамбар гуфтанд، вайл як пастиву як ҷои хеле душворию мушаққате ҳаст дар дӯзах. Аз ҳама пасттарин ҷои дӯзах вайл аст، ки чурку зардоби дигар дӯзахтиҳо дар он вайл мечакидааст. Ин ҷое кӣ будааст؟ Ҷои шахсиятҳое ки нисбат ба намоз бепарво ҳастанд. Пайғамбари бузургвор صلی الله علیه وسلم дар ривояти дигар фармудаанд: ثلاث من حافظ علیها فهو ولی الله حقا ومن ضیعهن فهو عدو الله حقا. تن се чизе ҳаст، ки ҳар шахсияте ки ин се чизро дар ҳаёт дошта бошад، ӯ дӯсти ҳақиқии Аллоҳ аст. Ҳар шахсияте ки се чиза дар ҳаёташ надошта бошад، ӯ душмани ҳақиқии Аллоҳ аст. Инҳо чӣ ҳастанд، бародарони азиз؟ Паноҳ ба Худо، паноҳ ба Худо аз он лаҳзае ки инсон душмани Худо шавад. Бигзор Худованд тура дӯст надорад، аммо паноҳ ба Худо، ки Худованд тура душман будонад. Душманӣ ба Худо хеле гуноҳи бузургу нобахшиданӣ ҳаст. Якумин чизе ки инсона ба дӯстии Худо мерасонад، пайғамбари бузургвор гуфтанд: الصلاة، ин намоз аст. Намоз аст، ки инсона ба муҳаббату дӯстии Аллоҳ мерасонад. Дуюмаш والصوم والصیام، дуюмаш рӯзаи моҳи Рамазон. Ай рӯзахӯр، ту дӯсти Худо нестӣ. Эй бенамоз, ту дӯсти Худо нестӣ. Ман ира аз худам нагуфта истодам, аз ман хафа наша, бародари бузургвор. Пайғамбари бузургвор барои ман шумо гуфта истодааст. Ва сеюм чизе ки инсона ба дӯстии Худо мерасона, والغسل من الجنابة, ғусл кардан аз ҷанобат. Инсон аз ҳолати ҷанобат худша покиза бигардона. Ҳар инсоне ки ин се чиза дошта боша, дӯсти Худо ҳаст. Ҳар шахсияте ки надошта боша, вай душмани Худо ҳаст. Бародарони азизу бузургвор, пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҳадиси муборакш фармудаанд: ҳар шахсияте ки панҷ вақт намоз адо мекунад, ҳар шахсияте ки панҷ вақт намоз мехонад, من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. ҳар шахсияте ки панҷ вақт намоз адо мекунад, ин намоз барои ӯ шахсият дар рӯзи қиёмат нур мешудааст, яъне охирати вай нуронӣ мегардондааст. Охирати вай торик нест, охирати вай зулмат нест, мушаққат нест, нуронӣ ҳаст. Ва ҳар шахсияте ки намоз, панҷ вақт намоз мехонад, ин намоз ӯ шахсията наҷот медодааст аз қаҳру азоби Худо ва барои ӯ инсон ҳуҷҷат мешудааст, далил мешудааст, далилу ҳуҷҷати мусалмониаш. Азизои Худо, як ҳикояте доранд, ҷойи ҳаст, мисол биёрам. Меган, шахсияте хоб рафт, дар хобуш саҳрои қиёматро хоб дид. Хоб дид, ки дар саҳрои қиёмат аст ва Худованд барош ҳукм кард, ки ин шахсияти гунаҳгори бенамоза дӯзах бубаре. Ин шахсият мега, он малоикаҳое ки вобаста ба азоб аст, чӣ қадар баранҷу мушаққат азоб, яъне азоб додаи шахсията кашон кашон ба сӯи дӯзах бурданд. Ин шахсият ҳарчанд худро хафо мекашид, аммо аз дасти онҳо наҷот ёфтан маҳол аст, номумкин аст. Ин малоикаҳо бурданд, мега, ин шахсията дар дӯзах андохтан, як муддате азоб карданд, хеле азоб кашид. Ин шахс дар хоб дида истодааст. Аз байн чанд вақте гузашт, мега, ин шахсият дид, ки як шахсияти нуронии зебо аз беруни дӯзах омад, ба сӯш фарёд кард: ай фалонӣ, биё, даста бубардор, ки ман даста бубардор, та ман аз ин азоби дӯзах тура халос кунам. Мега, ин шахсияте ки дар азоб мубтало ҳаст, ба ӯ суҳбат кард, гуфт: барои чӣ вақте ки Худованд мана ҳукм кард, ки дӯзах туш баре, он лаҳза ҳозир нашудӣ мана халос кунӣ? Барои чӣ он лаҳзае ки малоикаҳои азоб мана азоб дода ба сӯи дӯзах меоварданд, он лаҳза ҳозир нашудӣ мана халос кунӣ? Барои чӣ як муддате ман дар дӯзах азоб шуд, азоб кашидам, он лаҳза ҳозир нашудӣ мана азоб халос кунӣ? Мега, ин шахсият барош чӣ ҷавоб гуфт? Барош гуфт, ки ай бадбахт, ай аблаҳ, агар ту мана да вақташ адо мекардӣ, да вақташ мехондӣ ва қазо намекардӣ, он лаҳзае ки Худованд ҳукм кард, ки дӯзах бубаре, ман он лаҳза ҳозир мешудам, тура шафоат мекардам ва халос мекардам. Аммо ту мана да вақташ адо накар, мана қазо кардӣ, мана қазо кардӣ ва да вақти пирит фаҳмидӣ, ки имрӯз ё фардо мембурӣ, да вақти пирит баъд аз тарси мурдана қазоӣ хондӣ. Агар ту дар вақташ мана адо мекардӣ, қазо намекардӣ, ҳамун лаҳзае ки Худованд ҳукм кард барои дӯзах бурдан, ҳамун лаҳза ман ҳозир мешудам, тура халос мекардам. Аммо мана дар вақташ адо накардӣ, қазо кардӣ. Яъне ин намоз буд, он намози қазоие ки баъд мехониш, он қазоие буд, ки баъд аз як муддати азоби дӯзах омад, ин соҳибша аз азоб халос гардонид. Бародари бузургвор, намоз инсон аз азоби дӯзах наҷот медиҳад, намоз инсон аз азоби қабр наҷот медиҳад.